Салом алейкум бародаро ва апаҳо, хоҳаро, се чор модел нав кардем, дар бораашон гап мезанем. Аммо як лайк бепула бичиқем. Шумо телефони беу дошта бошед, телефони беутонро бурем қабул мекунам. Телефонтонро қабул мекунем, телефонои нав нав форатон, нав беутон форат, беу любой моделои нав нав дорем. А21, А31, А41, А52, любой модель пачка форатон, пачка беу форатон, беу. Доставка территория Қирғизистон бесплатная. Аммо як лайк бепула бичиқем, бачако, дар паноҳи Худо бошед. Бародаро, ҷам телефонҳоро гап мезанем. Ина наиш Redmi, Redmi 9, 9, Redmi 9, чор камера дора, спичка дора, камера дора, спичкаш ай барша, колонка ҷои зарядникш ай таҳа. Ина ина нигоҳ кунӣ, Redmi 9 ай нархиш 1700 сомон мешавад. Redmi 9, ина Redmi 9 ай, Redmi 9 64 га память дора, се камера дора, спичка дора. Ина нигоҳ кунӣ, Redmi 9 ай память 64 ҷои колонка, зарядникш ай таҳа, батареяш 5000 мАч. Ина Redmi 9 гуфтабне, Redmi 9 камера ки на Redmi 9. Байнаиш Samsung Galaxy A80 128 га, оперативкаш 8. Телефон зури бад, состояниеш зура, оригинал тоза. Короче, ду сим-карта мехӯра, як флеш-карта мехӯра. Ина камераш, ина дига чӣ хелай бу, ина камераш тоғ мехӯра бу, ина камера болош тоғ мехӯра, ина дидем бачако, камера болош тоғ мехӯра. Телефон состояниеш зура, коробка зарядник дора, чеки Москваш ҳам аст, 36 000 харидаган шаҳри Москва, нархиш 2600 сомон. Наиш Samsung Galaxy A70 128 ба 6, 128 га память, оперативка 6, ҷои зарядник, наушникш ай таҳа, се камера дора, спичка дора, отпечаткиш да экрана. Samsung Galaxy A70 гуфтаб, ина коробка, зарядник, наушник ҳама чӣ дора. A70 нархиш 2000 сомон. Наиш Samsung Galaxy A50, се камера дора, спичка дора, ҷои зарядник, наушникш ай таҳа, отпечаткиш да экрана, экранш қош ворен, экранш зура, отпечаткиш кор мекунад. Нархиш 1500 сомон. Galaxy A50, ина A50. Ина дигар телефонам дорем, оз камакак дар борашон гап мезанем. Наиш Samsung Galaxy A41, се камера дора, спичка дора. Ина телефон зура состояниеш, камераш 48 мегапиксел, отпечаткиш да экрана, ду сим-карта мехӯра, память 64, ҷои зарядник, наушникш ай таҳа, телефон коробка, зарядник ҳама чӣ дора, 2200 сомон. Samsung Galaxy A41, A41 меган, ина модели нав, 2020 21 модели зура. Ҳам як дона лайки бепула бичихе, я подписаться кунед. Инаиш Samsung Galaxy S8, як спичка дора, ду спичка дошта, як камера, отпечатка ай пиша, ҷои зарядник, наушникш ай тай, отпечаткиш ай пишта. Ина ҷои пульти телевизор, диск ҳастан, ина ҷо дошта, ина тоша ден ҷо дошта, ина коробка, зарядник, наушник ҳама чӣ дора. Ина Samsung Galaxy S8 нархиш 1700 сомон мешавад. Телефонҳои беу дошта бошем, телефонтонро биёрен, мехарем, бо алиша мекунем, хеле мешавад. Redmi Note 7, ина Note 7 ҳам дорем, Note 8 ҳам дорем, Note 9 Pro ҳам дорем. Ина память 64 га, оперативкаш 4, ҷои зарядник, наушникш ай таҳа, ду камера дора, спичка дора, телефон состояниеш зура, нархиш 1300 сом наметонтон. Redmi Note 7 64 га. Адрес шаҳри Қурғон, Қурғонтепа. Дигар моделҳои зур зурам дорем, дар борашон гап мезанем. Samsung Galaxy дорем, бо ина S5 дорем, S8, S9, S10 дорем. Ина телефоно беутона биёрем, қабул мекунем, болои сумтен. Не Redmi 9S ай, Redmi 9S ай ям зура, зарядаш зур мебара, ду сим-карта мехӯра, се спичка дора, камера дора. Короче, ина дидем, телефон заряди зура, ҷои зарядник, наушникш ай таҳа, нархиш 1300 сомон, ям коробка, зарядник дора. Дигар моделҳоам дорем, любой модела занг мезанед, номерои ман 907 89 18 18. Любой модела дорем. Ам як дона лайки бепула бичиқем, бачако, дар паноҳи Худо бошен.